ساکنان مавзеи қуммазори ҷамоати чоркӯи Исфара аз тирандозии марзбонони қирғиз ва оташкушоии ҷавобии саратбонони тоҷик хабар доданд. мақомоти Қирғизистон ҳанӯз ин ҳодисаро тавзеҳ надоданд. ҳодиса рӯзи 24 июл замоне рух додааст ки сокинон барои покории мавзеҳои истироҳатӣ рафтанд. дар ҳукумати ноҳияи Исфара ба радиозодӣ рух додани ин ҳодисаро тасдиқ карда гуфтанд, айни замон раиси шаҳр ва ҳамроҳонаш барои муайян кардани сабабҳои сар задани ин муноқиша ба ҷои ҳодиса рафтанд. як сокини Исфара ки нахост номаш бурда шавад, дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, тирпароние ки дар мавзеи Қуммазор рух дод ҳоло қатъ шудааст. ин сокин дар шарҳи ҳодиса гуфт, вақте сокинони чоркӯ ба мавзеи Қуммазор барои тозаву ба тартиб овардани ҷойҳои истироҳатӣ рафтанд, қирғизҳо монеъ шуданд. ба сӯи сокинон низомиёни қирғиз тирхолӣ карданд ва марзбонони тоҷик ҳам ҷавоб доданд. тирандозӣ беш аз 10 дақиқа давом кард. ҷониби Қирғизистон ҳанӯз ин ҳодисаро расман тавзеҳ надодааст. марзи Тоҷикистону Қирғизистон таи моҳҳои охир шоҳиди даргириҳои хунӣ шуд. дар муноқишаи охири моҳи апрели имсол ҳарду кишвар якдигарро ба оғози ҷанг гунаҳгор мекунанд. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, дар ин рӯйдодҳо 19 нафар кушта ва 87 кас захмӣ шуданд. ҷониби Қирғизистон кушташудаҳои худро 36 ва захмиёнашро 189 нафар эълом доштааст. дуситониҳои ҳарду кишвар барои пажӯҳиши ҳодиса парвандаҳои ҷиноӣ кушодаанд.